Як гапа мегум, ку шумо бовар намекунед. Ҳеч буда ки мо бовар намекунем. Боваритон намеояд. Медонӣ чӣ гап? Чӣ гапа? Духтари холбоваро медонӣ? Холбоваи қишлоқи ҳам қишлоқи ку холбова. Я марде ки кам баҳар буд ку. И духтараш омода иҷа студент кашида. И ха гудак буд ку, соле ки мо мегаштем дар қишлоқ, ха гудак буд ку. Тапакчинда мегашт. Анаму тапакчин ку духтари қадроси хушрӯе шида ки дар ин шаҳр ку омадай дар духтурхона кор мекунад. Не, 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 духтурхонада мехонад. Охи нами чи кор мекунад, ку дамора? Медсестра мешава оянда. Ояндаш медсестра. Анам хеле мехонад. Амара дид ку нашнохт. Ман гуфтам маюм дусмуродам, бача Боймурод, номи акам Дилмурод, номи акам Раҷамурод, номи бачам акам Холмурод. Мега, а шинохтам. Баъд гуфтед кучкара мешнохтед. Ман ҳамин қа мегум ку Ҳасифу Кучкар, Ҳасиф Муҳаммад мешносам ора ку. Анам хеле нозу нозуш дар осмон. Ҳар рӯз инам та мегзара. Ҳар вақт. Ҳаланҷа месел. Медонӣ чӣ хел мошин дора? Лексус дорам. Ҳамин соати 5 бега мешава, шав мешава ку. 5-6 та. Мошин қати меравам, ай бозорча нон мехарам. Меоям. Ина туда месте боз мегзара. Представь ки духтари холбова моро намешносе. Боз мегзара. Гӯш гӯш кун. Муҷиб. Лексус? Лексус, Лексус дорам. Мебини ку талхат мекафа. Мо намешносам онро, нигоҳ куда. Кали намешада местем, намешада местем. Ай кадомда айсми ё кайси? Ана ана мошин, ана ба фикр ман намой. Ана мошин. Ҳо, тош ана ман ана бибин. Ана ки нигоҳ кун, нигоҳ кун. Мешносам туро, нигоҳ кун. Ассалом. Ай ҳам дегар. Ассалом, назди ман ин бачаҳо ин ҳамсинфон буд ку дар дастай кучкар. Ай мая кучка. Шинохти кучкара? Ман ин Муҳаммад ҳамсинфон ай ку. Сози тинҷи дига. Ба худо ку ҳар бегаҳе мебинум ин бачаҳоро гуфтум ки ҳамон ҳамсинфон гуфтум ҳаминҷа ҳар бегаҳе мегзара гуфтум. И ҳамон. О, ин қоша ин медонӣ чӣ кора шидага? И дар беморхона мехонад. Не, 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 дар коллеҷи тиббӣ мехонад. Оянда духтур мешавад. И ҳамсинфо шумо хабар надоред? Не. Ма дар беморхона кор мекунам. Во! Кош ки ман бемор шаму, маро бо ӯ дастакҳои нозанину массаж куниву, ҷарроҳӣ куниву, укол куниву, маро табобат кунӣ. Не, не, хеле бо ҳамсинф ма дар роддом кор мекунам.